آتش نشینم، زخم ناسور زمینم. بس که درد و سوز و آهم مرگ گوید آفرینم. بانوی آتش نشینم، زخم ناسور زمینم. هر قدم در هر مسیرم، دیودت اندر کمینم. من همینم، من همینم، دختر افغان زمینم. گرچه ناز و نازنینم. من همینم، من همینم، دختر افغان زمینم. گرچه ناز و نازنینم، گرچه ناز و نازنینم. کی جهان را مادرم من، بار دوش به سرم من. بردم چون همسرم من، خواهرم درد سرم من. من همینم، دختر افغان زمینم. گرچه ناز و نازنینم. Салом, достойный Азиз, умидворим ки хамашим хубастен, сияту соломатастен. ассалому алайкум дӯстони азиз, умедворам ки танисият хонобуд ҳастем. ин ҳамун қати Сабрина як намқад дастархон ороиш додем камтарак шиштагием ҳардумон. Дигаре чика нест қатимон дар хонаи дигари дадаш ремонт кардистай квартираи дигаримона. овози перфораторда перфораториш мегӯянд чӣ мегӯянд аммо аппарата натонистем дига гап зада. ина нав камтар чӣ шид, овозшон хомӯш шидад, гап занем камтар. дӯстони азиз, имрӯз канали моро як сол мешавад. Каналаки мо яксолаак шидак, раҳгардонак шидак, калонак шидестай. иншоалло шукрона алло. барои ҳамин мо хостем ки қати Сабрина як дастархонча ороиш битема. бишинем дар ҷои наманту кардем, як торча харидем. Сабрин шиштем намиҷа. ин ҳамин дӯстони азиз, иншоалло ки канали мо пешравӣ мекунам, пешравиҳо хоҳонем канали худмонда. ба каналҳои шумони пешравӣ хоҳонем, касоне ки канал дорем. ин ҳамин дӯстони азиз, хостем ки як праздникча кунем барои худмонаво бишинем. инам хеле порина 9 январ ҳамин канала мо кушодем. Кино рафтем. Я дадам кати очам кино рафтам, маш хона бешистам. амрӯз кино рафтем қати дадаш снимат кардем. ина бо сар шид чи перфоратор намешнавен. амрӯз қати дадаш кино рафтем, снимат кардем камтар. амрӯз бали овозира снимат кардистем. майли хай дӯстони азиз, корош накиёд ҳамон кадар баъд бо чӣ мекунем, бо насиб боша фурсат шид мешинем, бо қатишон суҳбат мешинем. ассалому алайкум дӯстони азиз, боз як бори дигар умедворам ки тансияти хонобод ҳастем. имрӯз 9 январай. имрӯз барои мора рӯзи бигем обычный нестай. имрӯз канали мо, канали ютуби мо, ютуб канали мо яксола шидак. порсол дар ҳами рӯзи 9 январ ҳами канала мо кушодагӣ будам. имрӯз яксола шидак.
барои ҳамин хостам ки камтар қадди шумо ҳам суҳбат шам. Инак ина 1 сол гузашт, 1 соли бисёр ҳам пурташвиш, 1 соли бехобиҳо, 1 соле ки ман фақат кӯшиш мекардам ки ба пеш бирам, рӯзона кор мекардам, мисол видео снимат мекардам, бо кори худам мерафтам. Дӯстони азиз, ин канал кушодан як орзуи ма будак. Орзу гуфтаак, мисол ман орзу надоштам ки як канал кушомо. Ин як ба ман як хоби да бигимам хеле. Ай вақташ амо вақтое ки дар мисол мактаби миёна мехондам. Бигем ки аями вақте ки худам ами шинохтам гуфти гапо, мисол ба ақл шидам, ами шавқ рағбат дар дили ма буда ки ман ами чӣ хел бигӯм ба эҷодкорӣ ва мисол ба ами шеърхонӣ ва ба хеле корҳо мисол бисёр ман ами шавқ рағбат доштам. Вақте ки камтар калонтар шидам, ам хеле орзу мекардам ки ман калон шам, журналист мешам. Ам хеле ҳавас доштам. Ин ҳаваси аллакай кӯдакона набуд. Уже ман дар синфҳои болоӣ вақте мехондам, ам хеле шавқ рағбат доштам, хеле ҳавас доштам. Баъд хеле мақола ва мисол ҳикоя ам хеле ами чоп мешиданд дар газетҳо ва дар ами журналҳо ам хеле чизҳо чоп мешиданд. Баъд боз дар маҳфил иштирок мекардам, маҳфили мисол шоирои ҷавон, адибои ҷавон хайрандеш буд дар амун клуб. Дар амунҷа мерафтам иштирок мекардам, мисол шеъру тарона менависондам, ам хеле ҳикоя менависондам. Ам хеле шавқ рағбат доштем да, хулоси гап шавқ рағбат доштам. Вақте ки мактаби миёнаро тамом кардам, амун сола нотинҷиҳо будак, гуфта будем ки як то журналистикада мерам, месупорам документома дар Душанбе. Барои ҳамин баъд вақте ки нотинҷиҳо ки буданд, баъд хонада гуфтанд ки не, дар ҳамин институти клубро документота бихон, ҳамин ҷа нағз буд. Ин журналистӣ гуфтанд як хел чияй, агар дошта бошад лаёқат дар ҳамин ҷое ки бихонӣ мешавӣ журналист. Баъд ам хел гапи хонагиро гирифтем, гапи калонтароро гирифтем, дар ҳамин институти клуб документома супоридам, забони адабиёти тоҷик хондам. Бо баъди дарсҳо дар радиокомитети аммо шаҳри клуб чӣ мекардам, барандагӣ мекардам, барандаи радио будам. Баъд дар аммо Қурғонтепа телевизиони Қурғон аммо сол кушодан, баъд эълон карданд ки барандаи телевизион дар кор мекунад, конкурси дагӣ буд. Баъд ман рафтам амунҷа конкурсда иштирок кардам, рости гап ҷои аввала гирифтам. Бояд ки ман аммо сол дар телевизиони шаҳри Қурғонтепа мисол баранда мешидам, лекин насиби тақдир набудай. Хай баъд насиби тақдир набудай, гуфтаа ки чӣ хел бигем. Уҷа дарафтам, ин шавҳарам аямуш Қурғонтепа, дар уҷа хай баъд қадди шавҳарам шинос шидем, ина гузошта ки ман кор кунам. Хулоси калом, ман ба шавҳар баромадам, дига кор накардам. Ами хел баъд орзуҳои ман дар дилам мондан, орзуи мисол журналистӣ, мисол барандаи телевизион будан дар дилам монда. Баъд институтам тамом кардам, дар амун мактаб муаллима кор кардам, лекин як мисол бигем фақат менависондам ҳамвора, шеър менависондам, шеъром дар китобчани чоп шидагиам. Мисол хеле кори эҷодӣ ман хеле давом додан мегирифтам. Баъде ки мисол мо хел тақдир насиб дай, мисол ози қариб ними Тоҷикистон дами Россия, мисол мо омадем Россия, дар як ғарибиё зиқ мешидам, мисол менависондам, хай фақат менависондам. Ин хеле чӣ намекардам да, интернет ду соло хеле чӣ набуд, мисол бисёр набуд ранги ҳозира. Баъд вақте ки ам хеле дидам ютуба тамошо кардан гирифтам, дига ютуб омад, ютуба тамошо кардан гирифтам. Баъд ами мисол ки дар дили ма ки ҳастай, ку ҷо гирифтагӣ ҳастай, ку мисол хеле эҷодкорӣ. Баъд ман хостам ки худамиам хеле канал бикушам. Рости гапа бигӯм, каналро кушодам, канал кушодагиам ягон майда, ман мисол пушаймон нестам, бисёр ҳам хурсандам, барое ки ин якумаш барои ман як хоббие. Барое ки ман метавонам ки дар ҳамин канали худам ягон шеър бихонам, мисол ягон эҷодкардаги худам бихонам, ягон қиссаро нақл кунам, ягон видео кунам. Ҳама як кори эҷодие. Барои ман бисёр ҳам хурсандам, ай каналро кушодагӣ бисёр ҳам шодам. Ҳам дар ғарибиё мисол ман дур ай падару модару мисол ай ҳамаи хештаворо. Ҳозир ман як машғулият уфтагим ки зиқ намешам.
дар ҷойи корам ҳамаашон русам. Мисол хай одамои бад нест, одамои нағза мисол общаться мекунем. Бо мисол чихеле ки дар ютуб бози ма яхе комментария менависанд тоҷикои хидмат. Ма метавонистем ки мисол ба забони русӣ бикушом канал, лекин ин корро накардам, барое ки ман хостам ки ба забони тоҷикӣ кушом тоҷикои хидмат. Намахел мисол тоҷикои хидмат ба забони тоҷикӣ видео кунам, намахел комментарияҳо бинависам ба забони тоҷикӣ. Мадава ҳами аудиторияи ман тоҷикои хидмат бошанд. ин намахел дӯстони азиз, ман бисёр ҳам шодам аз каналама кушодагӣ. бисёр ҳам шодам ки ман ин қадар подписчик дорам, ин қадар мисол одамо тамошо мекунанд видеои маро, ин қадар одамо маҳқуланд. бисёр ҳам рости гап бисёр ҳам шодам. вақте ки бо каналам бо камтар бо мисол пулкоркунак шидак, хайна монетизатсияш шуда шидак, на як солае ки мисол рӯи ин канал бо мо мисол гуфти гапҳо нон мехӯрем, бо бисёртар бомадам, бо бисёртар нағз мебинам, барое ки ҳамкори мисол дӯст доштанаем мада нағз мебинам ҳамин кора ҳам ай рӯи ин кор вақте ки худат нон хӯрдӣ, нонта ёфтӣ, бо якборатар бо бисёртар бо нағзш мебинӣ. ин намехо дӯстони азиз, имрӯз 1 сол шуд канали мора. гуфти гапҳо канали мо нав тай пупоак шидак, нав раҳгардонак шидак. иншоаллоҳ ки канали мо мехоҳад бузург шуда рафтан мегирад, мо дар болош бо кор мекунем, ранги кӯдак гӯриб. ин намехоҳад дӯстони азиз, раҳмати калон ба шумо, ташаккурҳои зиёд ки дастгирӣ мекунед канали мора ва дастгирии шумое ки канали мо пеш рафтестай. дастгирии шумо пешравии кори моe. ҳазорон бор раҳмати Аллоҳ ба шумо мегӯм. якҷоя бо кору фаъолията мо давом медиҳем. ҳамеша бо мо бошед. касоне ки обуна шудагӣ набошед, дар канали мо обуна шавед. гуфти Сабрина лайк монед, комментария нағз банависед. мо ҳам ҳамроҳи Сабрина видеоҳои мисол наворҳои ҷолибу мисол тамошобобро ба шумо снимат карда нишон медиҳем. ин буд дӯстони азиз, камтар дар бораи чӣ хел ман канал кушодам, ба кадом ният канал кушодам. боқӣ сарбаланду хонаобод бошед, дар ҳар куҷое ки бошед. Аллоҳ нигаҳбонтон бошад. худтон ва наздикотон ҳамеша эҳтиёт кунед. хайр.